дизайн 104. Немас братан, чихеле ками зангириам ба фикрам қин шидая. ранҷом брат, ситоро меган ки гап сума. Киндайдалки. Баланк музикара. Хулоса майда майда, баланк нени байда. Яки дақади куча дидам духтари хулара. Ты бурдай дили мара, о бурдай ҷони мара. Ҷодугарим кадиву чорта тау додите сара. Мефорам пирсам хушру ҷае мата ай ки ҷои. Да хушругита бӯи, ки дар дили ма ҷои. Ай дигаро ба ҷои, очама кунам рӯи. Бугута ай ки ҷои, бугута ай ки ҷои. Ёкита ай кулоби, ёкита ай варзоби. Ёкита ай дарвози, ки иқадар ба нози. Ёкита ай ғарми, ки ситора чагарми. Ёкита ай ҳисори, механда чори чори. Хулоса дилша ёфтам хушруҷата ай ки ҷои. Дастум дорита бӯи, ё духтари гадои. Мадам мефура, арӯз чам боша ба ноз. Масаж када битона вақти мекашум дароз. Э духтараки тоҷик, девона кади мара. Э духтараки тоҷик, меҷунбони танара. Э духтараки тоҷик, менавози гитара. Э духтараки тоҷик, нанара Мехонем амакаса. Э духтарои тоҷик, девона кадин мора. Э духтарои тоҷик, садқа шабан шумора. Э духтарои тоҷик, пешвоз бигирен мора. Э духтарои тоҷик, райли 104. Дили дама мекаша, э машаву наташа. Ай қафои ман наша, зеби шумо боша саша. Духтари тоҷик боша, исмаву сирмакашай. Духтари тоҷик боша, да хушруги девонашай. Духтари тоҷик баъзеш ҳам гандаву ҳам хубай. Духтари тоҷик зан шава биги бибариш Дубай. Э зангири ай данғара, хона домод мебара. Зангири ай файзобод, меган тараха додод. Зангири ай ҷиргатол, дарди байни қошишхол. Зангири ай душанбеҷон, кинои турки рамон. Зангири ай тошпулоқ, мезана табати ёқ. Метията нони қоқ, меги зана гапиш ёқ. Э духтараки тоҷик, девона кади мара. Э духтараки тоҷик, меҷунбони танара. Э духтараки тоҷик, менавози гитара. Э духтараки тоҷик, нанара нара нара. Мехонем амакаса. Э духтарои тоҷик, девона кадин мора. Э духтарои тоҷик, садқа шабан шумора. Э духтарои тоҷик, пешвоз бигирен мора. Э духтарои тоҷик, райли 104. ранҷом брат, ситоро меган ки гап сума.